чӣ қадар серталаб бош, супоришота назорат кун. Ту ҷавон ҳастӣ, бениҳоят ҷавон ҳастӣ. Ман синни соли шумо накунун баъд директори совхоз таъин шудам. Ту гушта нистӣ. тура ягон кас фишор оварда наметавонад. туда ягон кас намегӯяд ин мансаба гирифта, ин шудади, ин шудади, ман бароям таъин кардам. агар касе дигар мешид, мардума нархи навора арзон кун, таъминота нақс кун, сатҳи баланд, нақлиёт вай равад, барқаш бошад. дар муошират муомила ҳеҷ гоҳ ба дағали роҳ натиз забони покиза дошта бошед. обеда дар хонаи соҳибкор накун, ресторан нарав, дар хонаи як иштирокчӣ, як кампир, як бевазан бирав. аз ҳама беҳтарин чизе ки ҳамун сандуқ кашда бошад, дастор мерон дар пешан мемонад, ифтихор мекунад ки раис шаҳр хонаи ман дар омадад. муваффақият. Ташаккур ҷаноб. барои кор.